Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб дӯстони азиз, дар канал обуна мешавем. Нашуд реклама дар номерои поёнбуда муроҷиат мекунем, ҳатман кӯмак мерасонем. Хоб, айни ҳол қарор дорем дар ноҳияи Рудакӣ, деҳаи Зайналобод, Дарёбод. Аз центри Ленинград 500 метр то даруни анами хона. Инҷа ростакӣ дарвоза мешавад. Рост тарафи дарвозаи хонаи фурӯшӣ. Ана ҳамин ҷо дарвозаи хонаи фурӯшӣ аст дӯстон. Ростакӣ меравем. Рӯпарӯямон хонаи фурӯшӣ. Як боғи калон. Ноҳияи Рудакӣ, деҳаи Зайналобод, Дарёбод, аз центри Ленинград 500 метр то даруни хона. 8 сотиқ замин, 200 квадрат дӯстон, 4 дар хона. Дарвозааш аз ана ҳаминҷа мешавад. Як хонаи бинои якошона ремонташ кардагиам дӯстон. Заминаш ҳамвор. Забор дорад гир ба гирд. Сайри роҳ дар як меҳмонхона. Аз пеши бино ба навор мегирем дӯстон. Ана ҳамин пеши бино аст. Хоб, як падвали калон. Ростакӣ ба даруни хона медароем. Хоб, рост дӯстон як холи калон мешавад. Як тапчан. Гуфтем ки 200 квадрат аст дӯстон хона. Биное ки мебинем. Ростакӣ аз тарафи дасти рост як хонаи калон. Баъзе чизояш месад дӯстон, баъзе чизояш мегиранд, баъзе чизошон мегиранд. Ростакӣ як санузел мешавад дӯстон. ҳоҷатхона, ванна, термикс, ҳоли кафел. Аз ин тараф ду дар хонаи дигар ва як кухни. Хонаам аз сафед кардагиам дӯстон. Хонаи зимни. Пушти бино раҳам ҳаст. Нашуд об, свет дӯстон проблема нест. Об ҳаст, свет доимӣ. Оби свети шаҳрӣ аст дӯстон. Чор дар хонае ки мебинем дӯстон, чор дар хонаи калон аст. Дар ин ҷо як кухня дӯстон. Хоб дӯстон, хонаро ба навор гирифтем. Се дар хона дар ин ҷо. Рафта меҳмонхонаро мебинем. Падвалшам шо медем дӯстон, як падвал. ҷо ҳоҷатхонаи временка сохтагиам. ҳоҷатхона дар даруни бино ҳаст.
Анаи меҳмонхонааш дӯстон. Як тиреза рӯбарӯи дарвоза. хуб дӯстони азизи ман, як бор дигар такрор мекунем, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Рӯдаки, деҳаи Зайналобод, Дарёбод дӯстон. Аз центри Ленинград 500 метр то даруни ана ҳамин хонаи фурӯшӣ дӯстон. 8 сотиқ замин, 200 квадрат, 4 дархона, 3 дархона дар онҷо дидем, як кухня, як санузел, як меҳмонхона дар инҷо. хуб, нархи ин хона дӯстон 550 000 сомон, боз муомила дора. номерҳо барои тамос +7 925 225 53 53. дар ана ҳамин номери Россия дӯстон WhatsApp ҳаст. як номери Тоҷикистон мемонем. дар Тоҷикистон нафароне ки дар Тоҷикистон занг мезананд 009 77 17 63. дар ана ҳамин номерҳо дӯстон занг мезанем, маълумоти пурраи хонаро медиҳанд. хуб, як борга ногуфта намонем ки дарвозаи ана ҳамин хонаи фурӯшӣ аз пушти ана ҳамин биное ки мебинем, аз ана ҳаминҷо сар мешавад, дарвоза мешавад дӯстон. ҳавлияш ана ҳамин хел аст, калон 4 кунҷа. ин роста ки мебинем дӯстон, мошине ки мондаги аст, дарвоза аст. инҷо забор мешавад, раҳи гӯем ки кӯча аст. ин хона отдельно, мақсад забор мешавад, инҷо раҳи кӯча аст, дарвозаи главни раҳ. хуб дӯстони азиз, дар канал обуна мешавед, нашуд реклама. дар номерҳои поёнбуда WhatsApp ам ҳаст, муроҷиат кунед, ҳатман рафта ба навор мегирем, барои реклама кӯмак мерасонем. раҳмати калон, канали моро дастгирӣ кунед дӯстон.